салом, ин ютуб канали Точ ТВ ҳаст. дар ин навор шумо мефаҳмед ки ҳунармандони машҳури турк дар силсила филмҳо чӣ қадар маош мегиранд. фаромӯш накунед ки ин хел наворҳо ба канали Точ ТВ тааллуқ доранд ва барои ҳамин дар канали мо обуна шавед, то ин ки аз наворҳои нав бехабар намонед. таҳиякунандагони силсила филми таъсиси Усмон маълумотҳоро дар бораи маоши актёрҳо дар лоиҳа пахш карданд. маоши аз ҳама зиёдро актёри нақши аввал Бурак Озҷивит мегирад. актёр нақши Усмони ҷавон асосгузори сулолаи Усмониён ва аввалин султони империяи Усмониро мебозад. маоши Бурак Озҷивит дар мавсими аввали силсила филми таъсиси Усмон барои як қисм 325 000 лири туркӣ мебошад, ки ин тақрибан 56 000 доллари амрикоиро ташкил мекунад. дар як моҳ актёри машҳур 1 миллиону 300 000 лири туркӣ кор мекунад, ки он тақрибан ба 226 000 доллари амрикоӣ рост меояд. Энгин Акюрек дар силсила филми Нав духтари Сафир барои ҳар як қисм 200 000 лири туркӣ кор мекунад, ки он тақрибан ба 36 000 доллари амрикоӣ мерасад. маоши ҳамкораш Неслиҳан Атагюл назар ба Энгин камтар аст. маоши ӯ 140 000 лири туркӣ ё ин ки 26 000 доллари амрикоӣ мебошад. Акин Акинёзу ва Абру Шоҳин, ки ҳоло дар силсила филми машҳуртарини туркӣ нақш меофаранд, барои ҳар як қисме ки дар силсила филм нақш меофаранд 36 000 лири туркӣ ё ин ки 6 000 доллари амрикоӣ мегиранд. маоши аз ҳама ками актёрҳо, ки дар силсила филми аз ҳама машҳур нақш бозӣ мекунанд. Ая Унустасӣ, ки дар силсила филми ҳарҷоӣ нақш меофарад, барои ҳар як қисм 10 000 лири туркӣ, ки ба 1700 доллари амрикоӣ рост меояд, маош мегирад. дӯстони азиз, фикри шумо чӣ аст? оё маоши Акин Акинёзу ва Абру Шоҳин барояшон арзанда аст? фикри худатонро нависед. мебошад.